салому алейкум подписчикои канали ҷавонон тж. Ман имрӯз ба шумо як программаро нишон медиҳам. Ба ӯ программаи гуфтагӣ ман шумо телефони худро мақсад дар ҷое ки монда бошед, аз ёдатон баромада бошад, мувофиқи ӯ программа қатӣ ба ӯ программаи гуфтагӣ ман ҳозир ки ман нишон медиҳам, ба ҳамун программа телефони худро меёбед. Аввал программаро дар телефон настройка мекунед. Баъд программа мақсад вақте ки настройка шид, ба тариқи ишток кашидан, ишток мекашид, телефон садо мебарора. Дар ҷое ки шумо мондагӣ бошед, аз ёдатон баромадагӣ аст, рафта телефонро онҷо мегиред. Барои вай медроем поиск программа Play Market. Дар поиск Play Market менависем Найти телефон. Панҷумашро пахш мекунем. Бародаро программа дар телефон ман, программаро ман скачат кардагим, барои ман дар кор нест. Открит мекунем. Кнопка старт пахш мекунем. Бародаро программа гатова шуд. Бародарои азиз, нем хел ишток мекашем. Мисол ҳозир ин дар вақти даромадани ман намешава. Оф меҷиқе, он мешава, уже гатова мешава. Мисол любое время телефонатонро гирифта использовать мекунем, бо мақсад сари шумо вайрон намешава. Агар видео дар кадоми шумо маҳқул шуда боша, бародаро, дар канали ҷавонон тж подписатсара кунед, лайк монед, дар комментария фикри худро нависед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.